Ин картошказори ноҳияи Муъминобод сабабгори барканор шудани раиси ноҳия шуд. На худи замин, балки омори он. Дар ҳоле ки майдони онро дар рӯи коғаз 900 гектар навиштанд, раиси вилоят ошкор кардааст, ки ин киштзор шаш баробар камтар будааст. Чунки ман худам гаштаму дидам, ки худаш ба чашм маълум аст, мебинӣ, вай нест. Ҳар вақте ки рафта, ки 950 гектар, ки кумитаи замин пешниҳод кард, ҳар вақте ки ченики назорати сеюм маротиба гузондем, ҳамагӣ 140 гектар картошка баромад. 900 гектар дар як ноҳия ба изофанависӣ роҳ дода, ба ҳамин роҳҳо вай кардам. Дуруст гуфте шумо, ба изофанависӣ шиками мардум сер карда мешавад? Асло. Баъди ошкор шудани изофанависӣ 900 гектар кишти картошка дар заминҳои ноҳияи Муъминобод, раиси ноҳия ва чанд зердасташро аз кор барканор карданд. Аммо роҳбари тозатаъини кумитаи омори ноҳия мегӯяд, ки дар ин ҷо на 900, балки 1105 гектар изофанависӣ шудааст, оморе ки байни гуфтаи раиси вилоят ва ҳукумати маҳаллӣ фарқ мекунад. Шумо мерасонем, ки на танҳо раиси ноҳия, ҳамзамон омор пешдастӣ кард, худаш бас кард, омори соҳаи кишоварзиша ҷаримаи калон кардам ба маблағи 4000, кишоварзиам бас карда. Дар Тоҷикистон ба кишти картошка замоне таваҷҷӯҳ карданд, ки дар соли 2020 воридоти он аз хориҷа ба маротиб камтар шуд. Мақомот ба сокинон тавсия доданд, ки бештар кишти картошка анҷом диҳанд. Дар баъзе ноҳияҳо намояндагони давлат кишти гандумро вайрон карданд, то ба ҷои он картошка шинонда шавад. Ноҳияи Муъминобод яке аз ноҳияҳои дар ҷануби Тоҷикистон аст, ки аз замони Шӯравӣ ба кишти картошка машғул аст. Ин дастур ҳам ба ин ноҳия истисно набуд. Ин бори аввал нест, ки дар ноҳияи Муъминобод кишти картошка ба изофанависӣ мепечад. Соли 2011, пеш аз сафари президент ба Муъминобод, даҳҳо гектар кишти картошка аз беобӣ хушк шуда буд, аммо ба сокинон дастур дода буданд, ки ин шикоятро ба президент набаранд. Вале он вақт ҳам баъди расонаӣ шудани воқеа ва шикояти сокинон чанд мансабдор аз кор рафтанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред.